мактаби варзиши ноҳияи Ховален ба 5 соли охир дар шаҳри Душанбе тамрин мекунад. Қаҳрамон Сафаров дастаи хатлон 1 паҳлавоне ки бо хилъати кабуд ба майдон баромадааст. барои медали биринҷӣ ҳарду рақобатро инҷо оғоз хоҳанд кард. ба ҷамъи натоиҷи ҳарду ин паҳлавон таваҷҷӯҳ мекунем. дар қуввозмоии аввал Одил Сафаров паҳлавони маҳбуби ҷумҳурӣ Назар Маҳмад Назаровро аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон шикаст дод ва баъдан Саидмумин Шоҳмаҳмадовро ҳам дар даври баъдӣ мағлуб кард ва ба марҳилаи ниманиҳоӣ роҳ ёфт. Саидмумин ҳарифи ӯ дар марҳилаи 4-1 ниҳоӣ буд. паҳлавони хилати сафедошта инҷо ҳам дар муқобили Неъматов Нурулло ҳам хеле як ҷазобият ҷолибияти рақобати куштини миллиро беҳтар нишон дод, аммо боиси таассуф ҳам буд ки як нуқта ҳамон хотимаи бебарори ҳамон ҳар як усул аст ки аллакай хастаҳолияш дар дақиқаи охир бештар ба мушоҳида расид ки ин ба паҳлавони шаҳри Душанбе нокомиро овард ва ои ба ҳунари ҳарифаш Қаҳрамон Сафаров ки мавсуф дар як давр озод буд ва баъдан Шаҳриёр Минбоевро мағлуб кард. баъдан Қаҳрамон Сафаров аз Башири Фахриддин шикаст хӯрд дар марҳилаи ниманиҳоӣ ва ҳоло барои медали биринҷӣ талош дорад. маҷмӯи як талоши дигари Одил Сафаров инҷо ҳам самар наовард, чунки тартиби доштан ва тарзи истифодаи усул табъидил набуд. он шуде ки тибқи ҳамон талаботи худи гӯштини миллӣ аст, яъне пойро пеш гузоштан ва бо як ҳаракати тезтар ва бо суръати дучанд ин корро бояд сомон диҳад. оҳистакорона амал карданаш акун ӯро муваффақ гардонидан натавонист. ҳарифаш ин лаҳза ҳам буд як талош кард, аммо ин ҳам на ягон имконияти беҳтарро ҳам ба вуҷуд овардан наметавонад. то андозае қувваи изофаи Одил инҷо ҳам ба мушоҳида мерасад дар қиёс бо Қаҳрамон Сафаров. мо атрофи ҳунари паҳлавонони дигар ҳарф задем ки албатта имрӯз ҳам аз дигар минтақаҳо варзишгарон барои мақомҳои ифтихорӣ ҳатто дар марҳилаи ниҳоя хеле ҳам бо суръат, ин паҳлӯ нест, ман фикр мекунам ҳалол аст ва дар ибтидо ҳам яке як бора ду довариро паҳлӯ баҳугузорӣ кардан, аммо ду довар ба ҳалол ва довари марказ ҳалол аст. бале партофи Одил Сафаров дар дақиқаи дуюм ҳалол шуморида шуд ва ӯ дар ин вазн ба гирифтани медали таваҷҷӯҳ мекунем ба фурсати хеле ҷолиб ба ҳолатҳои такрорӣ ки инҷо ҳам Зиёддин Сафаров ва ҳам Фирӯз Бахтибеков дар ин ҷараён ҳолати хеле созгорро чун фурсат аст ба мо нишон диҳанд. ин партофи Одил Сафаров буд ки аз як ҳолати мусоидам истифода кард. хеле ҳам акнун таҷрибаи мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ нақши бузург дорад.